салом, ин барномаи хабар барои ту бо шумо ман Солеҳ Нуралӣ. супоридани имтиҳонҳои забони русия барои гирифтани иҷозатномаи иқомат дар Русия бо тартиби нав сурат мегирад. дар ин бора вазорати маъриф ва илми Русия хабар дода, афзуд ки санҷишҳо минбаъд зери дурбини назоратӣ сурат мегирад. вазорат бастаи тағйирот дар имтиҳонро пешниҳод мекунад, аз ҷумла имтиҳони шифоҳӣ зери дурбини назоратӣ бо сабти раванди он сурат мегирад, омадааст дар иттилоия. ташаббускорон мегӯянд ин иқдом имкон медиҳад ки қабули имтиҳонот шаффоф сурат бигирад. бар асоси тағйироти пешниҳодшуда дар қарори ҳукумат дар бораи тасдиқи талаботи ҳаддиаққали дониш барои супоридани имтиҳони забони русӣ, таърих ва асосҳои қонунии Русия интизор меравад қисмати хатти лағв гардад. таъкид шудааст ки муҳоҷирон аз кишварҳои бидуни раводид метавонанд имтиҳони хаттии забони русӣ ва инчунин таъриху асосҳои ҳуқуқи Русияро насупоранд. ягона банди ҳатмӣ барои муҳоҷирон аз кишварҳои бераводид имтиҳони шифоҳии забони русӣ хоҳад буд. ин буд хабари муҳими дигар барои онҳое ки хоҳиши сафар ба Русияро доранд. шумо барои супоридани чунин имтиҳонот омода ҳастед ё на? ва дӯстон, ин буд барномаи хабар барои ту. бо шумо будам ман Солеҳ Нуралиев. то хабарҳои оянда шоду пирӯз бошед. хайр.